Салом алейкум бародаро, салом алейкум ба ҳама нафароне ки моро тамошо мекунанд. Имрӯз наворе ки мо партофтем дар бораи границаи Қазоқистон буд. Ин хабар мо вақти хабара напафтам, ин хабара қасобои Екатеринбург. Як бародар ки Тоҷикистонда буд, 5 сола дошт, прописка 3 сола ё 5 сола дора. Через госуслуга гуфт метонум, нависим очередь шомад, рафт билет гирифта натонист. Рафтан через госуслуга натонист. Категория Д дора, фура хати омадестай. Раҳбара Қазоқистонда полни граница ба граница гузаштесай. Имрӯз мо да видео кад партов устагия. Гуфт ки бародарҷон, ина мо омадестем. 14 рӯз шида дара омадестан $1400 аст котагия обшивӣ. Поли нарасида. Раҳбара дам гирифта ва дифка омадеста ҳар як граница ба фикрам ҳар як граница нагуфта. Гуфт ки анализ спорида барои коронавирус анализ спорида оместа. Мақсад ки ҳар як давлат да дуромадан анализ споридестан. Неки фурақати спокойна омадеста. Спокойна бе ташвиш омадеста. Иншолло ки дар Екатеринбург бираста. Во қатиш чақчақ мекунем, мебинем бародаро шумо. Мо ягон каса фанд, фреб, дуруғ, шайтонӣ накардестем. Ана ҳам бародар видео кард партов ки инаҳа автобусора бин гуфт касе ҳастай ҳамара печонда борка роҳӣ кардестам. Даму ин мақсади ваям чӣ буд? Границаи Қазоқистон ҳуй шуда, барои чӣ ҳуй шуда? Боз ма тра мегӯм. Види меҷука шалиш меша. Види? Барои чӣ буд граница? Мо ҳозир ба ҳамаи шумо мегӯм бародаро ки мақсади вай чӣ буд. Мақсади вай шуда шудани границаи Қазоқистон. Яъне ҳамаи он нафароне ки дар дарин Қазоқистон буданд, ҳамо чӣ кор карданд? Мо видеоша дидем, дар ҳақиқат оли нашидем, бародаро буданд дар Қазоқистон, оли иншолло ки ё иҷа ё уҷа бирасанд, хабар метаванд. Мега ҳамон касе ки мисол чанд одаме ки ҷамъ буд, чанд моҳ дар онҷа гишнаву ташна буданд, ҳаморо дар автобуса бор кана граница гузаронданд. ҳамин чиза мо ба шумо гуфтанем. баъд гуфтанем бародаро ки ба касе реклама дар кор мешавад, чизе ки мефурӯшанд, чизе ки мехоҳанд, марҳамат. Обращаться к нам, номерои мо дар ҳамаи видео қариб ҳастай, дар описанияи каналам ҳаст. Дурои кас дар мисол чиз дар корш сухан кунем бародаро.